Господин посол, как вы оцениваете? ҷаноби сафир, дар ҳоле ки танҳо ҳудуди 60% аҳолии Тоҷикистон ба оби тозаи ошомиданӣ дастрасӣ доранд, шумо баргузории ин ҳамоишро дар Тоҷикистон чӣ гуна арзёбӣ мекунед? мо аз иқдоми Тоҷикистон барои эълони 10-солаи об барои рушди устувор пуштибонӣ мекунем. душанбе тӯли солҳои ахир бо чанд иқдоми мушобеҳ муаррифӣ шуд ва дар арсаи дастрасӣ ба оби ошомиданӣ дар ҷаҳон пешсаф дониста мешавад. дар ҷараёни иҷрои 10-солаи қаблӣ ки низ бо ибтикори Тоҷикистон сурат гирифта буд, ҷаҳониён ба чанд дастовардҳои муҳим ноил шуданд. ин раванд дар ҳолати тавсея аст. ба ин далел ки Тоҷикистон дар саргаҳи манобеи оби минтақа қарор дорад, вазъи Тоҷикистон дар дастрасии сокинон ба оби тоза чандон бад нест, вале Тоҷикистон бо мушкили ҳифзи манобеи об рӯбарӯ аст. ин об дар рудхонаҳо ҷорӣ аст, вале замонате нест ки минбаъд низ чунин вазъ идома меёбад. мо шоҳид будем ки дар гузашта на аз ҳама манобеи об самаранок истифода мешуд. мо дарк мекунем ки дар сурати сармоягузорӣ дар ин амр имкон дорад корҳои зиёдеро ба субот расонд. мехоҳем дар ин замина бо мақомоти тоҷик бо таҷриба ва дастовардҳои фаннии худ табодуле дошта бошем. дар 10 солаи гузашта Иттиҳодияи Аврупо бадин манзур ба маблағи 2.5 миллиард евро тарҳҳои мухталиферо дар 60 кишвари ҷаҳон ва 4 миллиард евро ба бахшҳои беҳдошти об сармоягузорӣ карда буд. ҳоло мебинем ки ин маблағ кофӣ набудааст. Это недостаточно, Господин посол, в прошлом между странами региона... ҷаноби сафир, дар гузашта миёни кишварҳои болооб ва поёноб дар Осиёи Марказӣ ихтилофҳои ба сари тақсими манобеи обӣ сурат мегирифтанд. ҳоло чунин ба назар мерасад, ки шиддати чунин ихтилофҳо коҳиш ёфтааст. фикр мекунед, дар оянда чунин ҳолатҳо такрор намешаванд? Не возникнут такие ситуации? Во-первых, я бы хотел приветствовать новую обстановку, новые условия для регионального сотрудничества. ман аз вазъи феълӣ дар минтақа хушам меояд. шароити нави ҳамкорӣ аз ҷумла дар заминаи истифода аз манобеи обӣ фароҳам шудааст. кишварҳои поёноб якҷо бо кишварҳои саргаҳи об бояд якҷо ин мушкилро ҳал кунанд. ҳамаи кишварҳо бояд баробар хароҷоти ҳифзи манобеи обро тақсим кунанд. ба унвони мисол ҳамасола Тоҷикистон бо офатҳои зиёди табиӣ назири обхезиҳо рӯбарӯ мешавад. дар ин ҳолат ҳарду ҷонибро зарур аст ҳазинаи ин корҳоро пардохт кунанд. И, конечно, несут, должны выделять дополнительные расходы. Господин посол, мы знаем, что в прошлом году вы посетили Таджикистан. ҷаноби сафир, медонем ки соли гузашта шумо аз Тоҷикистон дидан карда дар робита бо таъмини озодиҳои сиёсӣ ва шароити нигаҳдошти зиндониҳои сиёсӣ изҳори назар кардаед. фикр мекунед мақомоти тоҷик дар ин муддат барои ислоҳи вазъ иқдоми рӯйдаст гирифтанд? У нас диалог с Таджикистаном очень откровенный, и мы... музокироти мо бо мақомоти тоҷик ҳамеша ошкоро сурат мегирад ва имрӯз низ дар дидор бо президенти Тоҷикистон чунин шуд. мо воқеан ҳамаи мавзӯъҳое ки шумо ном бурдед матраҳ кардем. мо мехоҳем ба Тоҷикистон кӯмак кунем, на интиқод, яъне расондани кӯмак дар ҳалли ин мушкилиҳо. мо мушоҳида мекунем ки барои тақвияти ин музокирот заминаҳо фароҳам мешаванд. дар мавриди ҳуқуқи инсон президенти Тоҷикистон имрӯз ҳам зикр кард ки барои ҳалли ин масоил омода аст. аммо барои ҳалли ин мавзӯъ ҳалли мушкилоти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ низ зарур аст, то ҳуқуқи инсонҳо танҳо рӯи коғаз намонаду дар амал иҷро шавад. Иттиҳодияи Аврупо омода аст дар ин замина ба Тоҷикистон кӯмак кунад, аммо фишангҳои асосӣ дар дасти ҳукумати Тоҷикистон ва ҷомеаи мадании ин кишвар қарор дорад. Решение совместным образом. Господин посол, последние годы в Таджикистане... Тоҷикистон аз он ки даҳҳо ҳизбу гурӯҳҳои мамнӯъ ва раҳбаронаш дар Аврупову Ғарб панаҳ ёфтанд, назари интиқодӣ дорад. вале на Аврупо ва на дигар кишварҳо бо ҳузури онҳо дар қаламравашон зоҳиран мушкиле надоранд.
Вот это очень сложный вопрос. ин хеле саволи сахт аст. мо хостори он ҳастем ки масоили сиёсӣ дар дохили тоҷикистон ҳал шавад, на дар хориҷа. барои ин амр ҷомеаи маданӣ қавӣ зарур аст ва нақши ҳизбҳои мухолиф низ андак нест. мо умед дорем ки дар ниҳоят тоҷикистон аз нерӯе бархурдор мешавад ки ҷомеаи ин кишвар ва мақомотро ба гуногунандешӣ меоварад, вале ин амр дар дасти ҳукумат ва шаҳрвандони шумо аст. мо намехоҳем ба ин раванд мудохила кунем. В руках вашего правительства и ваших граждан. Мы не хотим в этот процесс вмешиваться.